салом дӯстдорони футбол. Дар ин шаби гузашта таърихи футбол варақгардон шуд. Дар ҷоми Аврупо сенсатсия асосӣ ба қайд гирифта шуд. Яке аз фаворитҳои мусобиқа тими Голландия дар аввалин марҳилаи плей-офф иштироки худро ба анҷом расонид. Акнун тасаввур мекунед дар нимфинал Дания ва Чехия метавонанд роҳ ёбанд. Аммо сенсатсияи тамоми мусобиқа аз идомаи мубориза маҳрум гардидани қаҳрамони феълӣ тими мунтахаби Португалия аст. Криштиану Роналдо охирин еврои худро дар марҳилаи аввали плей-офф ба анҷом расонид. Баъд аз бозии Белгия ва Португалия ӯро ҳатто бозингарони рақиб ба оғӯш гирифта хайрухуш карданд. Ромео Лукаку аз гуфтаҳои худ пушаймон шуда легендаи футболро бо суханони нек ба хонааш гусел кард. Имрӯз мо осон дар бораи бозиҳои охири ҷоми Аврупо гап мезанем ва хабарҳои дигарам пешниҳоди шумо мешавад. Дар навбати худ аз шумо даъват мекунем ки ба канал обуна шуда лайк ва комментарии худро дареғ надоред. Португалия бозиро ба оилаи Азаруфо бой дод. Лидери тими мунтахаби Белгия ивазкунандаи Криштиану Роналдо дар Реал Эден Азар бори аввал дар ҳайати асосӣ ба майдон баромада ҳамон бозии худро нишон дод. Дар охири бозӣ ӯ се бардошта иваз гардид ки аз ин дигар ҳайрон намешавем. Аммо факти ин аст ки дар ҳайати тими мунтахабаш Азар тамоман дигар мебошад. Португалия дар еврои гузашта толеи баланд дошт ва бар ивази ин чемпион шуд. Ин дафъа бахту иқбол комилан аз онҳо рӯ гардонида буд. Португалия дар ин бозӣ 26 зарба зад ки аз онҳо 5 тоаш аниқ буд ва до дафъаи дигар стуни дарвозаро ба нишон гирифтанд. Белгия бошад танҳо як зарба зад ки он бо гол анҷом ёфт. Баъди бозӣ сармураббии ин тим гуфт ки онҳо бо усули худи Португалия мехоҳанд дар мусобиқа чемпион шаванд. Метонистанд аз контурҳамла ягон голи дигар зананд, аммо нерӯи худро дар хатти ҳимоя санҷиданд. Соли 2016 Португалия бо ишғоли ҷои сеюм аз гурӯҳ баромада дар финал ҳам бо як чашмбандӣ ғалаба карда буданд. Белгия акнун бо Италия ин ҳилаи худро ба кор бурда аввал ба нимфинал роҳ ёбад. Лекин фаромӯш набояд кард ки онҳо Данияро ҳам ҳамин тавр мағлуб карданд. Дар ин чемпионати Аврупо ба дастаи Португалия футболбозони бо таҷриба ба мисли Нани ва Кварежма нарасиданд. Феликс ва Жота ҳолам хом мебошанд. Бруно Фернандеш дар ҳайати тими миллӣ ба худаш тамоман монанд нест. Бозии онҳоро Санчес мекашад, ҳамон нафаре ки дар соли 2016 кашф шуда буд, аммо дар ин муддат мушкилиҳои зиёдро аз сар гузаронида ба дастаи Лил афтод. Криштиану Роналдо дар ин дидор барои задани гол бисёртар талош кард ва зарбаҳои ҷаримавиро худаш зад, ҳарчанд Бруно Фернандеш дар ин ҷиҳат статистикаи хуб дорад. Ӯ мехост рекорди голҳояшро дар ҳайати тими мунтахаб бар муқобили дастаи қавӣ гузорад, аммо муваффақ нагардид. Баъди бозӣ ӯ дастбанди капитаниро ба замин зад, аммо ин аз ноумедӣ буд. Португалия дар ин бозӣ тими рақами яки дунёро дар майдони худаш рӯз кард ва инро Ромео Лукаку эътироф намуда баъдан ба Криштиану Роналдо аҳсан гуфт. Ба оғӯш гирифтани Роналдо ва суҳбати онҳо чунин маъно дорад ки ҳамлагари Португалия ҳамаи ҷоизаҳои футболиро бурд кард. Лукаку дар гӯши ӯ гуфт ки акнун ман ҳам соҳиби ягон ҷоиза шавам. Аммо чӣ гунае ки гуфтем, бар муқобили Италия Беазар ва Кевин Де Брюйне имконияти Белгия кам аст. Шумо ба ин чӣ назар доред дӯстон? Бо усули автобус ва истифода накардани имкониятҳои худ дар контрҳуҷум Белгияро то куҷо мебарад? Каутино соҳиби дар Барселона муваффақ нашудани худро дар ин мебинад ки Месси дили ӯро ранҷондааст. Футболбози бразилӣ аз як воқеаи нохуши дар ҳаёташ рӯйдода нақл кард. Баъди бозӣ бо Ливерпул дар хонаи либосивазкунӣ ҳама хомӯш буд. Танҳо шунида мешуд ки чӣ гуна дар Энфилд англисо хурсандӣ мекунанд. Ман ба Месси назар кардам ки машғули барқароршавӣ буд ва барояш духтури даста Роман Куган кӯмак мекард. Нохост нигоҳи Месси ба ман бархӯрд ки ин мисли шери ғурида ӯро ба ғазаб овард. Лео ба тарафи ман бутсиро ҳаво дод ки аз болои сари ман гузашта ба девор зад. Баъди ин дарк кардам ки Барселона ҷои ман нест. Пас аз ин воқеан ман ҳеҷ гоҳ дар ин даста ба мисли пештара бозӣ кардан наметавонам, гуфт Каутиньо. Он рӯз барои Барселона фоҷиа буд. Ҳамаи футболбозон мусибат доштанд ва худро гунаҳгор медонистанд. Аммо сирри мардум пӯшида мегӯянд ки Каутино ба ин риоя накард. Ин маънои онро дорад ки футболбози бразилӣ дигар дар Барселона боқӣ намемонад. Месси капитан аст ва ҳақ дорад ба сари футболбозон дод занад, ҳарчанд ӯро одами хеле ором мегӯянд. Аммо ҳанӯз аз даста нарафта чунин суханҳоро на танҳо нисбат ба капитан, балки ба клуб раво дидан камоли одамӣ нест. Аз рафтори як нафар хафа шудан агар ӯ ноҳаққам бошад, дилсар шудан аз даста ва карьераи худро зери хатар гузоштан аблаҳии оламро нишон медиҳад. Каутино бозингари бо истеъдод мебошад, аммо характери нозук, хислату рафтораш хеле нозук будааст. Барои ҳамин шояд Ливерпул бепул ҳам бошад намехоҳад ӯро ба ҳаяташ баргардонад.
сабаби асосӣ аз Реал рафтани Зидан маълум гардид. Фабрицио Романо хабар дод ки дастаи шона агар Мбаппе ва Холландро харида натавонад, ягон трансфер анҷом намедиҳад. Бо сабаби сарфи маблағи зиёд дар соли гузашта ва сохтани варзишгоҳ, Реал имконияти харидани бозингари навро надорад. Карло Анчелотти аз ин вазъияти буҳронӣ дар Мадрид огаҳ аст ва ба чунин шароит розӣ шуда, дубора ҳидояти дастаи шонаро бар дӯш гирифтааст. Мутахассиси италиягӣ ғайр аз ин ба дигар сиёсатҳои Перес сар фуруд оварда, барои ҷавоб додани Рамос ва Бел розӣ шуд. Зидан бошад ба чунин сиёсати роҳбарияти даста зид буд ва истеъфо дод. ин маънои онро дорад ки Реал имсол ягон футболбоз харида наметавонад. Зейдин Зидан сари вақт аз ин киштӣ ки дар ҳолати ғарқшавӣ қарор дорад, фирор кард. Акнун Анчелотти барои ба соҳил расонидани он кӯшиш мекунад. Дар мавсими нав кафолат нест ки Барселона ҳам бо даъвати агентҳои озод миёни худро рост карда тавонад. Реал солҳои сахтиро аз сар мегузаронад. Атлетико бори дуюм пайҳам чемпион мешавад. ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.